ҳастанд муҳоҷирое ки хона надоранд ва муҳоҷирое ки кӯмак мекунанд ягон таймо қарздор нестанд, ягон таймо қарздор нестанд. ҳамонҳо луқмаи даҳанша мебурорад, ба хотири чӣ мебурорад? салому алайкум дӯстони азиз, умедворам сиҳату саломатед иншоалло. алло баракатон мутаъ. суҳбат мекунем дар мавзӯи корҳои хайр. бо диққат гӯш кунед. хоҳиш мекунам аз ҳар якте шумо ки мара мақсад нодуруст нафаҳмед. мавзӯи кори хайр, онҳое ки муроҷиат мекунем, аз ҳар якте шумо хоҳиш мекунам ки тарзи муроҷиат кардана мақсад омӯзед, ёд гиред. ва мо ҳам мисли шумо инсон ҳастем, одам ҳастем. субҳаналлоҳ, дар як моҳ тақрибан 60-70 оила муроҷиат мекунад, чи дар ма бошад, чи дар маҳаллияш телика бошад ва чи дар ака Абдулваҳобу дигар бародарои хоҳарои ки дар инстаграм дастгиримон мекунанд. ҳамаи ҳамин мода обши қариб 60-70 оила муроҷиат мекунанд ва мо наметавонем ҳамаи инҳоро кӯмак кардан, дастгирӣ кардан. алҳамдулиллаҳ, то қадри имкон дастгирӣ мекунем. бинед ки худтон шоҳиди зинда ҳастед ки мо дар як моҳ тақрибан 3 ё 4 максимум 5 оиларо кӯмак кардан метавонем. вақте ки мо 5 оила кӯмак кунем, чихе 60-70 оилае ки мо дар муроҷиат мекунанд, ҳамаи овора мо кӯмак мекунем. бинед ки агар 60-70 оила муроҷиат кунанд, мо маҷбур мешавем ки дар як рӯз 2 збор бикунем, 2 збор бикунем ва мардум муроҷиат кунем ки кӯмак кунанд. ин ғайри имкон аст. дӯстони азиз, субҳаналлоҳ, онҳое ки мисол ҳастанд, бародарое ки, хоҳарое ки, модарое ки мефаҳманд, бо дуо метиҳанд. вақте ки мегӯем чунки хайр имконият надорем, ҳозираш дар бахшиши зиёд наметавонем ягон ҷои дига муроҷиат кунем, алҳамдулиллаҳ мефаҳманд ва дуоро метиҳанд. онҳое ки откасшон мекунем, мегӯем ки бародар ё хоҳар ё модар бахшиши зиёд наметавонем, ҳозир имконият нест, мо худмон зиёд муроҷиат мекунанд, ғайри имкон аст кӯмак кардан. субҳаналлоҳ, менависанд, баъд ҳамин комментариҳо ҳар гапҳоро менависанд. бинед дӯстони азиз, чӣ навистааст? модаре ки муроҷиат кард ва кӯмак хост ва мо гуфтем ки барои личени табобат мақсад кӯмак мекунем, не ки баъд фаҳмидем ки қарздор будааст, мо гуфтем ки барои қарз кӯмак наметавонем кард. бинед чӣ навистааст. ассалому алайкум бародаро ва хоҳаро азиз. худованд шоҳид аст ки муслим машеника худованд бизанаш ки нисбат модармон ки аз кӯло б ёрдамаш накарда. агар мара бовар накунем, ина номерои ҳамин модар. ман дар кор шавам, валлоҳи аллоҳ шоҳид аст, модара ман мемонам. ман просто намехоҳам ки камтар чӣ шавад, фитна шавад. ба ҳамин хотир овози модара намемонам ки нисбати мо чӣ гапҳо мезанад, чӣ баён мекунад, чӣ хел гап мезанад. вақте ки муроҷиат мекунед, субҳаналлоҳ, муроҷиат тарзи муроҷиат кардана ёд гиред. вақте ки нетавон гуфтан, ин маънои ӯро надорад ки ма тамом, ма гандаем. субҳаналлоҳ, бинед, бо сабр иншоаллоҳ монастиша худованд забонатро қоқ бигардонад. муслим ки ту миллат чигӣ кардӣ, дили я модари пирмона ранҷондӣ. ӯ модари пир нест, 84-85 таваллудаш. субҳаналлоҳ, ман ҳайрон мешавам ки чӣ менависад. ами писар бача да каза дора э шайтон муслим, модари бечора оби чашмош да параи рӯш аст. ту аз худо наметарсӣ, э беимон. беимон туи ки аллоҳ тура хор залил бигардона ба ин навистагиёт. субҳаналлоҳ, бинед дигар ҷа чӣ менависад. дим комментария бо ҳамун ахмақ бо навистад ки куляба кхча кулябона тура садқаи номи куло буд кунад, садқаи номи бародарои куло буд кунад. ассалому алайкум дӯстои аллоҳ. ҳамин одаме мебинем ки ҷои ин ба касалӣ монанд аст ки мо алҳамдулиллаҳ пешакӣ проверка мекунем, 6-7 рӯз дастканална мебинем киян чиян, баъдан зборш мекушоям. як рӯз я навори модара тамошо кардам, да каза дошт, фатту далел буд, худованд дурӯғ гум накунад ва фикрам аз шаҳри куло буд. ба аммо модари бемормон кӯмак накардан, даже масқараш кардан. ами худозадаи муслим, субҳаналлоҳ, э шайтон, миллатпарастӣ накун. валлоҳи аллоҳ шоҳидае ки агар ки ман миллатпарастӣ кунам ва ман як модара як чига мақсад бе ягон асос ягон гапи ноҷоиз зада бошам, аллоҳ тура хол залил кунад ба ин тӯҳматҳои кардагӣ. анам хеле смсо ҳар рӯз ҳамин касиф менависад, ҳар рӯз менависад ки субҳаналлоҳ, ман ҳайрон мемонам ки вақте ки хубӣ кардӣ, ту ширини, вақте ки камтарак бугӯиш ки не, ман наметавонам кӯмак карда, дастгирӣ карда, ту баъди тамом, ту намешидани одамӣ. дӯстони азиз, дидем ки чӣ гапҳо менависанд.
мо шайтон, мо дуруя, мо беимон, мо ҳамаи чиз аллоҳ ҳифозатат кунад ва аллоҳ тура ҳидоят кунад. агар лоиқи ҳидоят набошӣ, аллоҳ тура хору залил гардонад. инам қага гуфта метавонам. мо субҳаналлоҳ бо мегӯм ки дар як моҳ 60-70 оила муроҷиат мекунад ба мо ва мо наметавонем ки ҳамаи инҳоро кӯмак кунем, дастгирӣ кунем. мо як чизи оддитарин вай ки мисол як ма қарздорам ёки ма бемор ҳастам, пеши як бародар мерам, ӯ бародарам мегӯм ки бародарҷон мада мақсад $500 дар кора барои кори кӯмак кардан, мақсад касалам ё беморам. мақсад аму бародар ман агар сум натия ёки сум бития, ман алҳамдулиллаҳ агар натиярам, ман набояд ӯра шиканҷа кунам, набояд ӯра заҳр ман бичаконам, набояд ҳаққаш дуо кунам. бояд на ин ки мисол бигӯмш ки ту пеши ҳамада бигӯм ки ту бадбахтӣ, ту касофатӣ, ту мара кӯмак накардӣ, ту мара положение мара нафаҳмидӣ, мара кӯмак накардӣ. набояд кунам хеле. шояд ки имконият надошт, шояд ки сум худаш дар кор буд ва мара кӯмак накард. ҳамин корам ҳамин хел аст ва 60-70 оилае ки дар мо муроҷиат мекунанд, ҳамин мисли ҳамин аст. вақте ки мо натонистем алҳамдулиллаҳ кӯмак мекунем, дастгирӣ мекунем. вақте ки натонистем, ин маънои ӯро надорад ки моро шиканҷа кунем, моро гапҳои ганда бизанем, заҳртона бичаконем. субҳаналлоҳ, ин ғайри имкон аст. охир морам одам ҳастем, морам инсон ҳастем, морам зиндагӣ дорем. фақат мо комментарҳои ҳароми шумое ки мисол менависем ҳамин навай кунем. шумо зури комментарияем. масъалаи дигар, масъалаи онҳое ки муроҷиат мекунед, кӯмак мехоҳед ва мехоҳед ки кӯмак кунем барои қарз, барои аз банк қарз дорам, суми донишгоҳа додагӣ нестам, суми як каса гирифтагиам, ёки дар фалон ҷоям бояд ки суми билет бихарам ба фалон ҷора бирам. дӯстони азиз, мо хеле коро қатъӣ кӯмак карда наметавонем ва мо ягон фонди хайрия нестем. мо ҳама қая ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ба мо нусрат дода, ҳамин дар як моҳ 3-4 оиларо кӯмак мекунем, ҳамишам алҳамдулиллаҳ. ва онҳое ки кӯмак мехоҳем, мегӯем ки кӯмак кунем, қарз дорем, мутарем, мо қарз кӯмак карда наметавонем ва мо барои қарз зборҳои карда наметавонем. бахшиши зиёд, субҳаналлоҳ, накунед ҳамин коротона. вақте ки откастон кардан, вақте нетон гуфтан, ин маънои уна надорад ки мо гандаем, мо фақат барои худмон кор мекунем, барои ин мекунем. валлоҳи биллоҳи тааллоҳи агар ман ҳамин корое ки мекунам, агар як танга ва як копейка ҳамин ҷо гирифта бошам, аллоҳ насибам накуна ҳамин чиз да ман насибам накуна. не ки субҳаналлоҳ, ман вақте ки мешунавам гапҳои қабеҳ монда мешавам, дилмонда мешавам. ман дар ҳамин байни 3 сол дар ин ҳаминҷам омадагӣ, намонҳое ки таҳмат мекунӣ, ин ҳаминҷам да омадагӣ. хайр ман наметавонам, майли ман айҳудаш набиромадам, хайр биги ту бикӣ, охир биги ту бикӣ, биги ту кӯмак кӣ. хайр ман ина натонистам, айҳудаш набиромадам, ё онҳое ки қатъӣ мон ҳастанд, айҳудашон набиромаданд, хайр биги ту бикӣ. охир чӣ забону ранги ҳамун мори заҳр мечаконӣ ва гап мезанӣ, биги бикӣ, кӯмак кӣ, дастгирӣ кӣ. дӯстони азиз, бахшиши зиёд ҳар якадомта агар ранҷода бошам, ягон хатогӣ боша аз тарафи мо ва ягон суханам шояд ки ягон каса ранҷонда боша, боз як бор дига бахшиш мепурсам ва правилна, яъне моро дуруст нафаҳмед, правилна бифаҳмед, дуруст бифаҳмед. субҳаналлоҳ, на ман, на онҳое ки дар корҳои хайр бо мо ҳастанд, на муҳоҷирое ки дар кори хайр фақат дастгиримон мекунанд, ҳар яктаи мо қарздор нестем аз ҳеҷ кас. на шумо қарз доред, на мо қарз дорем. ҳамаи мо хос ба хотири аллоҳ мекунем. чӣ як оиларо кӯмак кардем, чӣ 3 оиларо кӯмак кардем, ҳамаша хос ба хотири аллоҳ, хос ба хотири ризоии аллоҳ аст. ҳамон ягон чизи дига нестай. муҳоҷирое ки кӯмак мекунанд, аягонтаи мо қарздор нестанд, аягонтаи мо қарздор нестанд. ҳамонҳо луқмаи даҳанша мебурорад, ба хотири чӣ мебурорад? метия ба хотири ризоии аллоҳ. тамом. ҳаваям метавона бига ки гӯш ки ман ай қарздор нестам, ман зиндагӣ дорам, хонаи ман дар тайки ҳай. валлоҳи биллоҳи ҳастанд муҳоҷирое ки хона надоранд, валлоҳи хона надоранд, не ки субҳаналлоҳ мебурорад 500 рубл, 1000 рубл, 100 рубл дар кори хайр метия. ва ин қарздор нест, ин ба хотири аллоҳ мекунад. ҳамин кора ба хотири аллоҳ мекунад. тамом.
хоҳиш мекунам аз онҳое ки муроҷиат мекунем ба хотири аллоҳ гуфтамтон ки наметавонем ҳамин дидем вазъияттон камтар агар вазбини бад боша ба гардантон мегирем хай мебинем вазъияттона чӣ вазъиятда қарор дорем иншоалло ки бо як сусуба мекунем не ки онҳое ки муроҷиат мекунем субҳаналлоҳ бо дашно мекунем дар комментариҳо аз аллоҳ битарсед шарм кунем зулмо нарасид дастмон нарасидак ин маънои ӯро надорад ки шумо моро дашно кунем ё гапи қабеҳ бизанем аз аллоҳ камтар шарм дорем ва дуо мекунем аллоҳ субҳанаҳу ва таоло аввалан муҳоҷирое ки дастгирӣ мекунанд кӯмак мекунанд тон шумо бародаро хоҳаро модарое ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорем аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳамин муҳоҷироро ҳифозат кунад ва нигаҳбоншон бошад ки алҳамдулиллаҳ дар корҳои хайр фақат пешқадам ҳастанд алҳамдулиллаҳ ва бародаро хоҳарое ки бемор ҳастанд аллоҳ субҳанаҳу ва таоло шифои камил насибшон гардонад ва бародаро хоҳаро модарое ки қарздор ҳастанд аллоҳ субҳанаҳу ва таоло тезтарак аз қарз раҳошон кунад ва дӯстони азиз кӯшиш кунед ки корҳои бад накунед кӯшиш кунед ки дар корҳои нек мувақт бошем субҳаналлоҳ ман дигар намедонам чӣ хел фаҳмонам ва субҳаналлоҳ ҳамин қадар зулм омад ки ҳамин гапҳоро гуфтам тамом 3 сол шид дар байни 3 сол ман бигем ки нагуфтам ва ҳамин рӯз зулм омад ва пешкаши шумо кардам аллоҳ баракатон мута. Ассалому алайкум.